салом алайкум дӯстону бародарон. оё медонед ки чаро паёмбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам ҳар гоҳ ки мехобид дасташро зери рухсорааш мегузошт? агар инро донистан мехоҳед, пас дар навор лайк гузоред, дар шабакаи мо обуна шавед ва наворро то охир тамошо кунед. баръа ибни азиб раҳматуллоҳ ривоят мекунад ки паёмбар муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам ҳар гоҳ ки мехобид дасташро зери рухсораи росташ мегузошт ва мегуфт: худоё, дар рӯзи қиёмат маро аз азоби худ нигаҳ дор. бале, одати паёмбари бузургворам он буд ки ҳангоми хоб каффи росташро зери рухсораи росташ мегузошт. инҷо саволе ба миён меояд ки чаро? олимон собит карданд ки вақте каффи рост ба нимкураи рости мағзи сар вомехӯрад, фаъолият ба вуҷуд меояд. яъне тавре ки паёмбари бузургворамон саллаллоҳу алайҳи васалам хоб мекарданд, боиси як силсила ларзишҳо мегардид. ба шарофати он мағзи сар худро аз зарриятҳои нолозим зараровар хориҷ менамуд, ки боиси истироҳати мағзи сар мегардид. бубинед, паёмбари гиромии мо муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам беш аз 1400 сол пеш аз кашфи олимони ин аср медонист. хайр бародарон, агар наворҳои мо ба шумо писанд аст, наворро ба дӯстонатон фиристед ва моро дастгирӣ кунед. хайр, то наворҳои навбатӣ. худо ёру мададгоратон.